Алейкум, биродарои ғариби ма. Хай, мувофиқи дархости биродарои ғариб, ки ҳамун нақли шикорчӣ як бори дигаам аз забони мо шунавида шавад. Сета ҷура шикор мераванд. Хай, ҳамитари лесе ки на сар дору, на кун, ба ҳам маълум марҳамат. Шав мешавад, ягон кору бор мекунанд, тари як пятачок тайёр мекунанд, мешинанд. Хай, истироҳат чӣ хелай. Ба гап гап сар мешава, ҳамашон хапан, иш як гап мега, уш як гап мега. Гуфта, ҳамамон биё, ҳамин саг дорем, дар бораи сагомон як қисса кунем. Якмангиш мега, ҳами саги ма ҳама хел саги вафодоре ки о, I love you. Инада як вақт ҷангал омадем, мега, биродар, милтиқ ма намедонам дар кадом шохи дарахт мондам, фаромӯш кардам. Ин ҳами сага патроноро додум, букашид, букашид, рафт милтиқ овард ай куҷое. Оҳо, саги ту нормальный будай. Дуюмангиш, биродари, саги ту нормальный будай, на ки саги моворе нест. Чӣ гапай? Саги ма борона намехе сар кард. Ҷангал, хай, ҷангал чӣ хелай, борон намехе сар кард, намедонам куҷода буҷошам. Ин ҳами тинои маро букушид, букушид, рафт ай куҷои як зонтик овард, фаҳмидӣ? Мана саг. Сеюманга шиштай. Ҳа, брат, гуфта, ту чӣ охи барои сагу дагон қисса намекунӣ? Я гуфта, биё даф ки сага, и саг гап надора. Во чикор када и саг туда вафодора, в любое время дар бехтай. Я вақт занак гуфт, ки биё шикор мерем. Занака гирифтем, рафтем, хулоси гап. Занака гирифтем, рафтем шикор. Ин ҳамин саги худо бехабар. Саги худо бехабар. Шав шид, қити занак шиштем, костёр пастёр кардем. Ин ҳамин саги худо бехабар тиноҳои маро букашид, букашид, рафт байни пои занака букашид, букашид, дар саати 3 шав ҳамсоир рафт ай куҷои кашак овард. Саломат бошед. Бисёр биродаро савол метиҳанд, ки чӯ видеоҳои нав набаромадестай. Биродаро, ай шумо хоҳиш мекунам, ки барои ҳар як сабти мара, ҳар як видеои мара дидан, шунидан бояд шумо подписка дошта бошед. Ҳамхе як нарчилика жалеть накунед. Вақте ки нарчилика жалеть накарден, ҳар лаҳза мара мебинед.